Ногуфта намонад, дӯстони азиз, спонсорҳои канали мо ина такси Граница Аҳлиддин ҷонай, ина Шофёраш бигӯ бобои А, ина авиакасса. Дӯстони азиз, ина рақамоша мемонам, WhatsApp имо дора. Ин авиакасса. Ина марамат карда занг бизанед. Ягон кас. Хоб, фамилияи шумо чӣ буд? Бобохонов. Бобохонов. Чанд та кор карда буданд? Чанд кор карда гаи Бобохонов? 16 сомон. 16 сомонӣ? 16 сомон. Қанд бизан, мусфадӣ надидӣ? 16 сомонӣ кор карда. Ҳами эҳтиёт кунӣ, ҳами камасаф бизанӣ, анам хеле кам ина чи Мешида ку. Мешида ку ина 16 сомон биёр, 16 сомон дароз. Ҳозир, ҳозир ман. 16 сомонӣ кор карда. Майли, майли, майли. Мусфад, мусфад, эҳтиёткор буда ки дидӣ, эҳтиёт карда ина 16 сомон. Неким ҳавоам гарм шид, майда майда. Се чор хона дига мегардем, ба ҳамта мерем хона. Ана кити ҳами момад исо кунем, ана гӯш кака. Ана ина 5 сум. 5 сум? О. Ина 10 сум. 10 сум. Ина 15 сум. 15 сум. Ина се 5 сума доштум, додум тона. Э, бачане, фикр наки ман бесаводум. Ман кити компютер ҳисоб кунам, сета 5 сума. Не, тамом, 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 қабул, қабул. 16 сум гуфтӣ? 16 сомон кор карда. 1 сум қарздор. Бобиҷон, ясамашда дуо бутер мода, я дуо бутер. Дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон ба муроду мақсадтон бошад. Аллоҳу акбар. Раҳмат, мо ясамша бахшидем. Бачаҳои хуб дар ясм бахшидем. Э, зинда бой, майли, майли, раҳмат, раҳмат, раҳмат. Ҳақиқат мисол, мисол, калаш кали, калаш гаран буда. Ини 50 сума шайта. Ини 50 сум, ини 100 сумаш айма. Хеле, бача, ба 50 сума наметӣ. Э, ҳаво гармай. Биё, кор мекунем бо ҳам, хеле ягон кампира, ягон мусфади гаранг ёфтем, бо туда кор мекунем. Рафтем.